барандаи ҷоми тоҷикистон дар соли 2025 дастаи регарта дази турсунзода дар бозии даври муқаддамотии лигаи давлати конфедератсияи футболи осиё тими мазия спортси малдивро бо ҳисоби 3-0 шикаст дод ва ба марҳилаи гурӯҳии мусобиқот роҳ ёфт. бозии дастаҳои мазия спортс ва регарта даз дар варзишгоҳи миллии шаҳри мале баргузор шуда ба фоидаи дастаи мо хатм шуд. ҳар се гол дар нимаи дуюм ба қайд гирифта шуданд. озодбек панҷиев дар дақиқаи 51, шерзод маҳаммадиев дар дақиқаи 89 ва амирҷон сафаров дар дақиқаи 92 як голиро марбути номи худ карданд. регарта даз зери роҳбарии сармураббӣ алишер тухтаев ба марҳилаи гурӯҳии лигаи давлати конфедератсияи футболи осиё баромад. маросими қуръакашии ин марҳилаи мусобиқа рӯзи 20 август дар Куала-Лумпури Малайзия доир мегардад. акнун дар мусобиқот тоҷикистонро ду тим Истиқлол ва регарта даз муаррифӣ хоҳанд кард. бозиҳои марҳилаи гурӯҳӣ дар минтақаи ғарб аз 17 то 24 октябр ба таври мутамарказ баргузор мегарданд. ҳайати даста, сиёди мураббиён ва мухлисон тарафдорони ин даста